Ина, бародар, коркуниш, мақсад, ина камерашам хушрӯй кор мекунад, ҳама чётко. Ина, бародар, я нигоҳ, тамошо кун. Ина, мақсад, телефон зура, 512 гигашай, iPhone 15 Pro Max 512 гигай, зури зурай, бародар. Ина нигоҳ кунед, ки магазини акайспон арзон нест, қарғанда. Ина бин, ина 512 гига память, пачкай пломбош карда, сурат севгазак дора, 1500 сомониш кардагем. Ина қарғанда бин, магазини акайспон оптовый мета. Бин, бародар, марҳамат, ай ҳамаи дуконда бо мақсад кучаи баҳор телефонош арзон ай. Бин, бародаро, бозори Фарғон, дукони 121. Ина iPhone 15 Pro Max тайна 1,5 ҳазор сомон мегири, катаги мекунӣ, дар центр Душанбе мегарди. Ина, марҳамат. Ина, бародаро, S23 Ultra дорем бо оригинал, S22 Ultra оригинал дорем, бародаро, iPhone 14 дорем, Redmi дорем, A52, A32, A14, A13, A15, A25, A34, любой модель телефон ҳаст қарғанда, бародаро, кучаи бор бина, бозори Фаровон, дукони 121. Лайк бизанем, видеои нав нав мекунем, шумо намеоварда. Ина, марҳамат.